Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. Имрӯз мехоҳам барои шумо канали кухня и швения, мақсад ошхона ва дузандагӣ, як зани бонуи тоҷика, ки дар шаҳри Новосибирски мо зиндагонӣ мекунанд, ҳамшаҳри мо. ютуб канали худшона доранд, видеоҳошон бовар кунед оригиналай, ҳам дузандагӣ, пазандагӣ, тамоми ҳунари ҷаҳона доранд, бигем хато намекунем. дӯстони азиз, ҳазор раҳмати калон, ки ҳамаи инами наворое, ки дар саршавии видеои ман дида мешавад, ҳамаи ҳамиё рекламаанд. Аз ҳамиё ман маблағ ба даст мебиёрам. И ягон ҷои паноҳиш нест, ягон ҷои фиребу дурӯғуш нест. Ва ман аз ҳамаи шумо подписчикони ман хоҳиш мекунам, ки ҳамин каналҳо дар омада подписатсия кунед, аз номи канали мо салом расонед, ки мақсад ман аз ҳамиё маблағ гирифтагиам дунё намегирам. Мақсад у пуле ки мегирам, ягон раҳпулим, ягон чизе ки мақсад мегирем, бо барои ҳамин каналам расходаш мекунам, барои беҳбудии каналам. миннатдор ҳастам, ки шумо маро мефаҳмед ва ана ҳамин наворҳоро дастгирӣ мекунед ва пушаймонам фикр мекунам намешавем, барое ки аз каналҳое ки барои шумо ман тавсия метиҳам, як чи не як чи шумо барои худтонам меомӯзед. ё ки мақсад мешавад одаме ки як вақтҳо хушаш наметиҳад ягон авқот куна, ягон чӣ куна, мақсад ҳамин наворҳоя мебина, шавқу завқш пайдо мешавад. мисол ман худам ҳамин хелам. ссилкаи каналро якум комментария закрепит карда мешавад. ҳатман роен подписатсия кунед. пешакӣ ба ҳамаатон раҳмат. ضياء منه القمر يستحيي. ассалому алейкум, дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. тамошобинони азиз, субҳи содиқи мо аз гӯспанчаронӣ бизчаронӣ оғоз меёбад, чун ҳар вақта аз ина меёбад. дӯстони азиз, бисёритон пурсидем, ки шавҳартон Тоҷикистон рафтаед? Не, шавҳарам ҳаминҷодай. расме ки дар значоки каналам буд, расми холашон кати расм гирифтагиянд, дар наворҳо отчашонанд, модаршонанд. ки як комментария шид, ки ҳамихе бигем дар дилам ҳамихе даромад таъсир бахшид. навистагӣ буд, ки модари ман касалай, дар ҳаққи модарам дуо кунед. илоҳинам ки модарҷон туна кадоме ки ҳастен шифои комил ато куна. худованд бо тани сиҳат, умри дароз дар тӯи сари фарзандакош то охира бошад. худои худовандо ҳамаи бемориҳои моро шифои комил бидиҳад. бисёритон гуфтен, ки дар ҳаққи мо дуо кунед, ки мисли фарзандои шумо моро ҳам фарзанддор шавем, мисли муҳаммадҷон ана ҳофизи қуръону сураҳоро хушрӯ аз худ куна. худо илоҳинам, ки ба мисли фарзандои ман шумо низ кадоме ки орзу дора фарзанддор шава, ҳамаи шуморо ба орзуи худатон бирасона. чӣ орзуи мақсади неке доре, ки ба орзуи мақсадои некатон бирасе. илоҳи амин. подписчикои наве, ки дар канали ма омадагиан, намедонанд ман чанд солаем, дар айкиҷо мешам. ман 29 солаем, зодаи шаҳри Ҳисор, вале дар шаҳри Душанбе калон шудагиам, дар онҷо таҳсила хонда тамом кардагиам. барои шумо маълумот, соҳиби 2 бачаву 1 духтар, чихеле дар наворҳо фарзандома ман барои шуморо нишон метиҳам. умедвор ҳастам, ки ҳамаи подписчикҳо то охира бо мо мемонед. хушомаден ҳамаи подписчикои нав ба канали мо. барои ҳамаи шумо тамошои хубро таманно дорам. ҳазор раҳмати калон ба ҳар яки шумо, ки наворҳои маро тамошо мекунед, лайкҳои худтонро дариғ намедоред, вақтҳои қиматбаҳои худро сарф карда барои ма комментария менависед. ҳамаи он суханҳое ки шумо менависед, ман ҳамагиша мехонам. бисёр ҳам миннатдорам. вақти ман бисёр хуш мешавад аз комментариҳои беҳтарини шумо. худованд ҳар куҷое ки бошен саломат бошен, дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошен. худованд ҳеҷ хориву зория набинед дар ин шаҳрои мардам.
иҷа имрӯз гӯспандора давида бурдум. Бениҳоят корум бисёр ай мардак дар хона кадом сон давидан кор кунӣ ман намедонам. Иншоалло ҳозир рафта навора ай хона барои шумо давом метиҳам. بسم الله الله بسم الله الله أكبر тамом. الله أكبر خیلی майда بزنید که یکان بالای خواب نمونه نجیخ дӯстони азиз, имрӯз камтар моҳӣ маринавад кардам. Моҳӣ сирх буд. Ай камчатка оварда гибта як ҷияни шавҳарам. Хулоса дар ма тамад ва ина хали приправа универсальни дохтум маринавад кардам. Я 6 соат истода в холодильник. Анако ҳозир бирёнаш мекунам қати орд я ҷоя када. Ина моҳиёма бирён кадистам. 2 тарафа сирхафшон кунам. моҳӣ майнам қаша бирён кардам. ҳозир бо бирён кадистам. Бо ялари дига кашка бирёнам бирён кардам. ҳоли 2 сковородка монда. Якташда бо моҳӣ бирён шудестай. Якта дигашда картошка. моҳӣ бениҳоят мулоимат пухтагиай. Неда чӣ халай? ҷӯшави. беҳад мулоима ки ба маззае ба моҳӣ вай. моҳӣ сирх ба маззае. тамошобино ина ҳамаша пухтам. Мошаллоҳ ҳам қахшро омад ки ҳам маринавад кунешморам ҳатман ба мазза мебия, маҳқултон мешава. умедвор ҳастем ки маззаш ҳатман маҳқултон мешавад. беҳад маҳқула инамия маринавад кардаги хидма маззаш. тамад, приправа, намак дар кор нест. И ҳамаи чӣ хидаш дорад. хубтарш агар шав маринавад кунен, саҳари бирён кунен, аҷоибот мебиёяд. 2 тарафа дар орд аввал хушроак мемолем, ҳар 2 тарафша дар орду баъд сирхакш мекунем. ба даҳнаки пӯшида. аҷоибот ба маззаи хушрӯ мебиёяд. мо дар иштиёи таом касони хурдестиянд ба шумо низ ҳамчунин. ина картошкаҳорам тайёр шид. الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر تحيات الليل والصلاة والسلام الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ليل القرآن الله في محل تشتري السكرات الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا تلزم كسب الدين فزلت الذي ضلت ولا يحصل من المرسلين الذين هم صلاتهم صلاتنا رزقهم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
والتحيات لله والصلاة والسلام عليك يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. тамошобино хулоса биромадем мо абетида гуфтем кори агаро так сар кунем ки ина навигари мошаллоҳ ё ҷанг доранд. ина очашон инаи очашон инаи ҳам гандагӣ дора ҳамаш ҳами як тамакон дестем. рости гап ина бине мошаллоҳ ишаи сол бе ишаи симонам пеш бира мегирехта бошаде мегиреза пеш бира ӯ бачаи худаш нестай намондесташ и анаму бизи далгажданни бигем ку чанд қа таваллуд накарда буд да хавотир будем ина таваллуд кард ӯ бачаи худаш нестай охи и рафта ваямаки дестай охи ӯ на очад бира очаи хута бимак агар мо рафтем оғул тамошобино инаиш охи беҳад майдаҳа ки бадай охи унао хира раби има мемурда бошим охи хушомадӣ ассалом биёҷи ассалом кунем мара нигоҳ инаи раузия бораи ма кондем бароям қадеонагӣ дораи ҳаммара шир кофтеста ҳаммара мехӯра инам шикамаш чоғара ҳай бо инам хали гизалагӣ дора инаи какура бине дугоник сфедакш камтара калонтаракай сиёҳакш камтар майдатаракай инаи хира ита хираи батае анами бизое ки худат шир метику нагли бад мешаванда инами дар тӯли сард биромадан мегиранд ира барои чи очаша очашсинаш ода замин шакидагия меҷӯше мемаконемаш омӯхта шида худаш макида наметона инаи кака бине охи дар амри худо бумбурам и қаҳакае бу ба фикрам да телефон калонтар тофтеста инаи ҷамаи қиптар будам ку уда пеши чанд қаҳай бигем аки ягон якним ҳафтаи калонайда я ҳафтаю якним ҳафта миқа очаш грехай дастаи наира да ус рафтаи истода дӯстони азиз ина иҷара хач хеле ки диде ана чизиш коридем гашнич укроп наба дига тухмиш ина иё мошаллоҳ ки беҳтарин шидиян аҷоибот шидиян рости габи ҷоҳое ки ма алафоша чинда будам бо айсар алаф кадагӣ буд алафои ҷора ма айсар чиндам мардаки хона шавҳарам омадан аввал ҷора побел кадам баъд бигем хок бардоштанд бинеш хеле фасон шид аҷоибот шид мошаллоҳ то ина иҷара кад аллакай дер шид аср қариб гузаштак дуромадан намозхонӣ ва фикрам ирӯзашда тамом ҳоли то ӯ бузумуза ҳамара ширпир метиҳем ки худаш намози шом мешавози асршона бухонанд ҳамаи вора шири вайшона метиҳем баъд иншоаллоҳ ки ай пагаҳ боисаша сар мекунем иҷораша побел кадиян то уҷарав ина иҷора ма алафора чиндам алафори иҷора ма чиндам ина бинеда иҷора пеш чинда будам яктанимта биромада то ина иҷора ма топ тозаи хушрӯ кадам то уҷора побел кадияна ина иҷораша озима миём иншоаллоҳ мечинам я дукорак дорам корома мекунам ё мечинам помидора ак сирх намешаванд чун афтови созам нестай рӯз то бега ҳаво авр я офтоб мебуроя бо авр мешава 5-6 соат бо я офтоб мебуроя ҳаво 5-6 соат авр мешава умрғак як барбари алаф ва ё ман салатома ҷазирбод кард ҳарчи нувоша нарасида надида алафои ёрам чиндам ҳамаша бировардам ва ё ман райҳонома мошаллоҳ шидиян аҷоибот шидан я гуфтагиётона кардам саракоша чиндам чи хеле гирдак задияна ки ҷа қадаш баланд намешава охе инаи картошкаҳо иншоаллоҳ ки мехезанака ҳоли барвақтаракайку ҳоли якним моҳ пас мумкин баъд чи бизана барф куробура бине чи хеле шидиян ранги арчаи саус
ishgashnichosh. Беҳтарин. тамошобино, якум бора дар духовкаи нав самбуса мепазам. Бегаҳ да як листак самбуса кардам. Печондумшуна инеми қаҳан будашудаш. Тамоман аташ дад мекунем. 180 градуста вая мондагием духовкара. тамошобино, хушро омадестаям. Камакаки дига биста. тамошобино, ина аҷоибот хушро омадан. тагошунам хушро пухтаге. Духовкара накуштама. На сузум баҳмеди нишонти. ина тамошобинони азиз, ина тагиш хушро пухтаям. машаллоҳ аҷоибот омада. ина хрустяши резонак омада. машаллоҳ мода ишчои таом бегони рӯзида. خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا عائشة حبك له حب من يحبه فصرت حب الناس لقلوب المسلمين بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول